ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай айноми юрист ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали юристи ҷей. Видеои имрӯзаи мо як хабари муҳима баҳри ҳаматон пешкаш гардонидан ва баъдан ба саволҳое ки равон карда будем ҷавоб додан. Пеш аз хабара ба шумо расонидан як чиза ба шумо хотиррасон карданием ки чандин нафаро ба мо мегуфтанд ки танҳо дар бораи парвозҳои Россия ва Тоҷикистон маълумотҳо пешкаш бигардон. Вале дар иҷа як чиза қайд кардан мумкин аст ки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон на танҳо дар Федератсияи Россия, балки дар Узбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон, умуман дар чандин ҷойҳои дигар қарор доранд ва ба ҳамин хотир мо ҳамаи маълумотҳоро ба шумо пешкаш мегардонем. Маълумоти имрӯзаи мо дар бораи кушода шудани границаҳои Узбекистон ва Қазоқистон. Чихеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, якчанд рӯз пеш ҷумҳурии Узбекистон бо Қазоқистон як гуфтушуниде аз байн гузаронд ки пешниҳод карданд то границаҳошона кушода кунанд ва парвозҳошон ба мисли пештара мунтазам шаванд. Хушбахтона аз рӯзи 11 сентябр парвозҳо байни Узбекистон ва Қазоқистон ба мисли пештара кушода шуданд ва дар тӯли як ҳафта як парвоз ба нақша гирифтагиянд. Яъне ки аз ҷумҳурии Узбекистон ба Қазоқистон дар як ҳафта як парвоз мешавад ва аз Қазоқистон ба Узбекистон ҳамчунин як парвоз ба нақша гирифта шудагӣ ҳастанд. Ва як чиз дигар хотиррасон мекунем бародаро ки ҷумҳурии Узбекистон ва Тоҷикистон иншааллоҳ ки рӯзҳои наздик бояд сарҳадҳо ва парвозҳои худшона ба мисли пештара низ кушода бигардонанд. Зеро сарвазири ҷумҳурии Узбекистон бо сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода дар ин бора масъалаҳоро ҳал фасл карда истоданд ва иншааллоҳ ки умедворем кушода мешаванд. Мегзарем ба қисми комментарияҳо. Шарипов нависад: не ки ман страховка доштам 1200 рубля, ҳеҷ ҷода кор намеомад, ки ҷое мерафтам қабулш намекарданд. Албатта мо дар барномаи динангимон қайд кардем ки страховка пардохт карданаш ду намуд пардохтпулӣ дора, яъне ки 1200 рубла дора ва 3000 рубла ва бо дар ҳамонҷа қайд кардем ки 1200 рублаш дар ягон ҷо ба кор намеояд. Ба ҳамин хотир ҳар касе ки страховкаи медицински гирифтанӣ мешавад 3000 рублаша бигира, вай дар бисёр ҷоҳо ба кор меояд. Фахриддин нависад: салом акаи Сорбон, ман мехоҳам Россия равам, ду акам гражданинанд, лекин чӣ хел равам, пешакӣ раҳмат. Якчанд барнома пеш мо қайд кардем ки ба воситаи гражданства ё ки вид на жительство ё ки РВП ЗАГС ба Федератсияи Россия метавона ягон шахсияти дигара ҳамун шахсияте ки ҳамин ҳуҷҷатҳоро дора бибара. Вале мутаассифона айни ҳол посольствои Россия дар ҷумҳурии Тоҷикистон ан ҳамин чизоро ба назар нагирифтеса, қабул накардесиянд ва шумо бояд дар сайти госуслуги Российской Федератсия аввалан бидурен, номнавис кунен, регистратсия кунен, рақамҳои худтонро дар ҳамонҷа бигузорен ва баъдан ки агар дархости шуморо қабул кардан, ҳатман ба шумо занг мезанану мегӯянд ки яке аз шумоҳо ки гражданство дора ва ба воситаи ҳамун шумо бурда мешавед. Ширкати Alabum.com ба шумо беҳтарин телефонҳоро бо нархҳои дастрас пешниҳод мекунад. Доставка ба ҳама шаҳру областҳои Федератсияи Россия ва ба ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе, Кулоб, Хуҷанд бепул карда мешавад. То 10 октябр агар шумо тариқи сомонаи Alabum.com телефон заказ кунед, ба шумо 1 соат ё повербанк тӯҳфа карда мешавад. Барои заказ кардани телефонҳо ссилкаи сайт дар описанияи видео. Аз номи канали юристи ҷей муроҷиат кунед, скидкатон мекунам. Иззатулло нависад: акаи Сорбон салом, дар ду видео савол додем, ҷавоб надодӣ. Нашоти гражданства. Хуб мешид ки дар давоми ҳамин менависӣ ҳамун саволта бародари азиз, чунки нашод гражданства ту чиро дар назар дорӣ, ман намедонам. И олт нависад: ассалому алайкум бародар, ай куҷо бояд гирем? Ҷавоб тен, раҳмати Аллоҳ. И страховкаро дар назар дора, барое ки дар поёни видеои ҳамун страховка ҳамин савола додагиай, ура ҳар як шаҳрванди хориҷие ки дар Россия дар куҷое зиндагӣ мекунад, дар кадом минтақае ки зиндагӣ мекунад, ба поликлиникаи ҳамонҷа муроҷиат мекунад барои страховка кардани ҳамун медицинскишон. Ва як чизи дигаро хотиррасон мекунем ки агар ҳуҷҷатгузории шумо ҳамун страховкаи 3000 рубля боша, шумо то 200 000 рубля имконият доред ки табобат кунед хутона ройгон
дар балницаҳои ҳамун минтақаи Хитон. Назаров Маъруфҷон нависта: салом алейкум акаи Сорбон, билет чанд сомон ай Тоҷикистон ба Москва? Пешакӣ раҳмат. Билет бо ширкати Somon Air 400 еврора дар бар мегира бародар. Хакер Мастер нависай: салом алейкум брат, ма через квота РВП дорам. Як одам мара 100 000 рубл да билет абишат карда. Метонам рафта ё ин ки не? Аслан бигирем, агар через квота намешава РВП, через ЗАГС боша баъдан шумо метонед рафта. Лекин дар иҷа ҳар кас анамихе мақсад шиносбозӣ мекунанд, ба воситаи шиносошон пули калон, маблағи калон масраф мекунанд, аз Россия ба Тоҷикистон меоянд ё ки аз Тоҷикистон ба Россия мераванд. Яъне ки маблағи калон мерава барои Федератсияи Россия рафтан. Айни ҳол. Шамсулло нависай: салом, агар страховка кунӣ, баъди кардани страховка кардан любой касала лечение мекунанд, то 200 000 рубля табобат мекунанд. Агар ки 200 000 рубл ам табобати шумо зиёдтар шава, албатта ки шумо бояд пардохт кунед. Аму суми зиёдатиша ай 200 000 рубл чанд қае ки зиёдатӣ мерава, амура шумо пардохт мекунед. Баҳриддини Амонуллоҳ нависай: ака қалинга нархша бугу, чанд сумае гаштаи страховка гуфта. Бародари азиз, қалин аз ҷиҳати қонун ба назар бигирем, агар нархи муайян надора, яъне қонун муқаррар кардагӣ нестае ки мард ба духтар фалон сума бояд қалин биспора, ё ки 10 000 ё ки 20 000 ё 50 000. ин чизора қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар кардагӣ нест ва ҳар кас ба чени имконияти худаш аму қалинги духтара пардохт мекунад. 15 000 ё 20 000 ё ки 25 000. ҳар кас ба чени тавоноии худаш. Ва агар дар тӯи маъракаҳо аз ин зиёд расход ки кардем, бародарони азиз, аз ёд набурорем ки дар иҷа бояд сай танзим ҷариматон мекунад. Ихтиёр Зарипов нависай: салом акаи Сорбон, ман офитсер запас мебошам, мара хизмат мебаранд. Ту офитсер запас ки бошӣ, аллакай аз хизмати ҳарбӣ озодӣ. Яъне офитсер запас киҳо мешаванд? Шахсое ки дар донишгоҳ военни кафедра мехонанд. Ва агар ки военни кафедра хондӣ, дар ин ҳолат аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастӣ. Рамазон Маҳмадиев нависай: ассалому алейкум акаи Сорбон, пешакӣ раҳмат барои ҷавоб додантон. Гӯянд ки ман 3 сол шуд ки без патент, без регистратсия будам. Дар вақти карантин қонуни документкунӣ биромад. Ман документ кардам. Агар ман Тоҷикистон равам ба чартерни рейс, ё ин ки баъд аз кушодани раҳо равам, ман депорт мешавам ё ин ки не? Дар вақте ки қонун биромада, ту ҳуҷҷатгузорӣ кардӣ ва ҳукумати Федератсияи Россия аз беҳуҷҷат гаштугузор кардани ту огоҳ набошад, ту депортатсия намешавӣ. Ва агар ки аз ин кори ту огоҳ бошанд, яъне дастгир шидагӣ бошӣ, депортатсия карда мешавӣ. Шух навистай: салом алейкум, чӣ ба мо гражданини Тоҷикистон рафта наметонем? Посол истифода ҳамаш черезай. Як ҳафта истодам, навбат нарасид. Не ки одамеш буд, омад гирифт рафт ҷошда. ба анами саволи ту ман мехоҳам як чиза қайд кунам ки дар видеоҳо бисёртар шумо менависед ки ҳама ҷо черезбозия ё ки ҳама ҷо суми калон мегиранд, ин мегиранд, ун мегиранд ва баъзан нафаро менависанд ки мо рафта наметонем. Бародарони азиз, аз сабаби чӣ рафта наметонем шумо? Аз сабабе ки шумо пора пешниҳод намекунед ё ин ки через тағабозӣ намекунед мақсади гап. Ва баъзан нафарое ки бо қайд мекунанд ки билет қиматай ба Тоҷикистон рафтан қиматай, ман фикр мекунам бисёртар дар иҷа айби ана ҳамон шахсиятҳое. Хайр, мумкин баъзе ҳамун ягон кори муҳим дошта боша биёя ба ҷумҳурии Тоҷикистон, не ки чанд фоизи ҳамун хичон пора пешниҳод мекунанд, пули калон хичон пешниҳод мекунанд ки мо ҳамин қадар маблағ метиҳем, мора билет ҳурӣ кунед, мо ба ҷумҳурии Тоҷикистон бирем. Агар ки мову шумо ба ҳамин корҳои хатогӣ роҳ натиҳем, даст назанем, аз мо пора талаб намекунанд ва мову шумо ин қадар суми калон расход намекунем. Ба ҳамин хотир дар иҷа на танҳо айби ваёя, айби мову шуморо ҳам ҳастай, бародарони азиз. тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар бошад, саволтона дар поёни ана ҳамин видео ё ки дар Instagram равон кунед. Дар канали Юрист TJ обуна шидан фаромӯш намекунед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.